Ҳамдиёрони азиз, аз назди боғ гузашта истода, ман ҳамин боғи нокро ман дидаму ҳатман мошинро доштам, ки ман як навор гирам ва пурсупос кунем, ки ин чи аст. Салчуқ, ин номи нок чи аст? ДВГ ин чизи мисли худошон аст. Ин аз қадим омадагӣ будааст. Туркӣ не ки баяш, аммо аначи не? BA29 klon ana. Ha, BA bahayku 29 ҳаст ку? Ha, M29, M29. Tabloyash M29. Şey, güzel renk yapıyor bunda. Kızarıyor, biraz daha kızaracak. Ин ба вақт мегӯяд, ҳама ҷо сурхи хушрӯ мешавад, мегӯяд. Ve çok dayanıklı bir armut. Depoda 10 ay durabiliyor. Ин мегӯяд, холодильник монед, 10 моҳ гарантия ки меистад, мегӯяд. Bu daha ilk verimleri bunun. Номашро такрор кунад? Номаш DVG. DVG? DVG. DVG. Turkish молия. Turkish type. Чизи худошон. Не ки падвояшон М29 каге. Маҳалли чӣ мешуд? Яли буд? Yerli ҳа. Яли, а? Маҳалли. Падвояш М9, се сола дарахто М29. М29 пурс я бор. Ва дар ҳақиқат ин нока бинед, калонашо. Аҳа, мегӯяд, хуш рангаш хушрӯ мешавад, мегӯяд. Дасти маро бинед, пур шуда. Ҳоли хома? Ҳоли кани газет шумо? Не қадар замон гирад? Hasabına. Bu 10 gün sonra hasat olacak, kızaracak bugünlerde. Daha 10 rӯз мо ина сар мекунем, чӣ мешавад. Ягар газет кани? Сахт мекунем. Сахт? Бисёр ширин ки, бахӯр хо. Шумо адик сар. Хай, баъди шумо газидан ҳеҷ гап не, мор мемурад. Баъди шумо газидан мор мемураду акун. Аз ин дар ҳақиқат ворид кардан дар худ Тоҷикистон. Дар дарун холодильник ин 10 моҳ истад. Харидорони азиз, дар ёдтон гиред DVG. Э, Салҷуқ, айн фурӯхтанаш ҳаст ки ва ниҳолаш пурс? Бу фидани вар, а? Var var. Ha, biraz. Var. Tabii ya, bizim işimiz bu. Yine gördüğünüz. Kori mu hamin baray men nishon dodasam мегӯем боға. Şimdi ben size bir saatlik hızlı bir tur yaptıracağım. Yani Ман шумо барои ҳамин як şey var. Ҳамаданони гиромӣ, DVG ёдатон бигиред, заказ мекунед DVG. Ман ҳозир нархашро намепурсам, намедонам. Ин мардак бисёр имрӯз ба қаҳр будааст, намедонам барои чӣ бо мо соз гап намезанаду, лекин сахраш зиёд будааст. О, ин ширин охи, сахраш зиёд. Ин нока бинед, чӣ қадар бисёр бастагӣ. Ҳатман аз ин боғ кунед, агар шумо дар чиз мемонед, фоидаи калон мебинед. Ин нокҳоро бинед, ба худо як ба акун чӣ гӯям, қариб ним кило мумкин бурояд, 300 грамм зиёд мебурояд. Он то 800 грамма мешудааст. Оҳ, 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 и калона бинане. Вай ним кило мебурад, ним кило мебурад, вай бинед. Салҷуқ, видео пухтагӣ шуда? Ҳозир анҷом мекунем, дӯст, ба ҷо кунед, ки ин бисёр калон шаканд партед. Хай, мебарем хатимо. Ба худо, хай, хушругиша бинед. Ҳамватанони гиромӣ, бедарак наомадам ман. Ман ана ҳаминро дида як табам хуш шуд, кайф кардам, роҳат кардам. Ина бинед. Ман ина қапед, ман як навор соз кунам. Агар бахил набошед, одам кайф мекунед. Меҳнати дигаро ба. Шахсан ман аз ҳамин DVG мехарам. Ҳамватанони гиромӣ, агар шумо аз ҳамин DVG дуто дуто дар хонатон дошта бошед, шумо роҳат мекунед, фарзанди шумо роҳат мекунад. Дар Тоҷикистон ин хеле нокҳо нест. Агар хато накунам, дар бозор фурӯшандаеро аз 50 сомонӣ кам намефурӯшад, чунки якумаш вай баднавс аст фурӯшандаҳои бозори мо, дуюмаш ки ин дар ҳақиқат меистад нархи калон. Ба худо, ман ба чашма бовар намекунам, ки нок ҳамихе мешудааст. Ҳаматони гиромӣ, фикр мекунам ба навор бовар мекунед, ба ман бовар накунед. Дасти маро бинед, пур мешавад. Се сола дарахт. Се сола дарахт. Дасти маро бинед, Дута сета ина бинед, бо ҳоли сурхи хушрӯ мешудааст ин. Ҳоли ман ҳамин худашро илтимос мекунам, ки 10 рӯза наворашро ба мо партояд, ки мо дар гурӯҳ партофта бинем. Ҳам қубоб сероб аст, ҳам қа сероб аст. Ҳозир сахт сахти сероб аст ҳозир. Ширин, қамбарин ширин. Агар 10 рӯз пас ин агар Салҷуқ, видео варми? Видео варми? Пухтагиша видео дорӣ ӯ? Hasad video var ha sizde arxivde, arşivde. Arşivde olsa şimdi gideriz, topluyorlar. Yok, rasmış. Tamam. Tamam. Hozir binbinden boşalt metem. Gel bak, bu dal çok güzel. Onca ya bu güzel mi? Acayip. Жоба. Ҳозир. Ҳамватанони гиромӣ, ин нокҳо дар падвои М29 будааст ва ин карликҳои баланд намешавад. 4 metre aralıkla. Ина бинед. Şu büyüklüğe erişecek ortalama. Ана ҳам сурх мешавад гуфтодааст, ина бинед. Схема посадкаш 4 ба Bu bugünlerde iyileşecek 10 gün 15 gün içerisinde. 4 ба чанд? 4 ба 1. 1 метр не, як зиёдтар, зиёдтар. 1.20. 1.5. Не, не, не bir. 1 metre. Bir yarım, bir yarım metre ha? 1 metre. 1 метр? Иман 4 ба 1 будааст. Системи мешинондагиаш. Бо ин як намуд мебандад, ки ҳайрон мешавӣ. Ина бинед. Ина тари кундаам бастагӣ. Ҳамадотони гиромӣ, агар ман худо хоҳаду аз ин намуд нок ба ватан ворид кунам, ман фикр мекунам, ки ман як дар назди халқи худ хизмат мекунам. Ба халқи худам хизмат мекунам. Чунки нест ин намуд нок дар Тоҷикистон. На ҷиҳати мазза, на ҷиҳати сифат. Дивиҷи надидам ман ягон маротиба. Ин хушрӯгиро бинед, ин калониро бинед. 1, 2, 3, 4, 5. Дар ҳамҷо мумкин то пухтанаша 2 кило бор шавад. Бастаги ҳар як ин ҳамаш ба банд дар худаш бастагӣ, ки нашиканад. Бовар кунед, ман ана ҳамин наворро мехоҳам бисёр бисёр навор кунаму шумо аз тамошои ҳамин навор роҳат кунед. Ҳамдиёрони азиз, анакун гуфтаи як хел бародаро, ки ту экскурсия рафтӣ, гуфтагишон туғри омад. Ана инро ки бинам, ман экскурсия омадам. Инро бинам, ман роҳат мекунам. Инро бинед. Лекин то ҳамин рӯза ман роҳат не, фақат азоб кашидем, кӯҳ ба кӯҳ гаштем, ҷои хоб наёфта дар масҷидҳо хоб рафтем дар рӯи замин. Ана имрӯз аз тамошои ин дарахт ман роҳат карда истодем, ҳамдиёрони азиз. Бовар кунед, тамом кардани видеоашро намехоҳам. Мехоҳам шумо доим тамошо кунед ҳаминро. Хай кани, ҳамдиёрони азиз, як баҳотият чӣ? Ман ин видеоро то пистаю то зайтун як аз завқам омасас ғайринавбатӣ мепартоям, ки шумо тамошо кунед. Ғайринавбатӣ ҳаминро ман мепартоям ҳамин рӯз. Баъд ин баъд меравад давоми пиставу бо давоми зайтун то зардолу омаданро ман ин нокро мепартоям. Мо инҷо боғи чормағз бине омадему, лекин ҳаминро дида тоқат накардам, мошинро дор гуфтам. Мошинро дошт, бисёр ҳам мебандад. Ҳамадотони гиромӣ, бинед, аз ҷиҳати ҳаҷму аз ҷиҳати сифат ин ҳисоб карда биёем, килограммаш ниҳоят зиёд мешавад. Ниҳоят зиёд мешавад. Ҳоле албатта 2-3 чинда аз ин мебарем, қатимон мехӯрем. Ҳоле ҳам напухтасу, лекин агар ман ба муқобили офтоб рафта истодам, кабуд аст. Аз тарафи офтоб сурх шудааст. Ба муқобили офтоб ҳоле сабз аст. Бинед. 1 ба 4 шинондааст, 1 ба 4. Мобайнаш ҷуфт мекунад. Ха, албатта мо пору резем, мо дору резем. Мо пору резем, мо дору резем. Инро мебинед, аз гап мемонед. Тамошо карда аз гап мемонед. Аз сухан чӣ гуфтагӣ будам, надодам нест. Мо пору резем, мо дору резем. Агар ба монанди ҳамин туркҳо ҳамин меваро мо мегирем. Ин чанд минути бисёр шавад, ҳамин қадар ман давом медиҳам, ки шумо тамошо карда роҳат кунед. Ҳамдиёрони азизи ман, ман то охири боғ омадам. Дар паноҳи худо бошед. Мошинашро заводид кард ва ҳам саросима меравам.